салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface имрӯз ба 4-солагии сомонаи оила мувофиқ омад. Мо аз фурсати муносиб истифода бурда кулли кормандон ва мухлисону ҳаводорони сомонаи оиларо табрику муборакбод мегӯем ва дар оянда мо кормандон кӯшиш мекунем то барномаҳои ҷолибро ба шумо пешниҳод карда бошем. сарояндаи зебову хушоводи тоҷик Меҳрнигори Рустам дар бораи нашри як клипи нави худ бо номи Коби хабар дод. мухлисони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо тизери нави худро бо номи Коби пешкашатон мегардонам. навишт Меҳрнигор дар зери навор. гуфта шуд ки шеър аз орзуи Исо ва оҳанг тавлиди худи Меҳрнигор аст. модари Меҳрнигор зимни суҳбат бо сомонаи оила гуфт тарона имрӯз дар саҳифаи ютубии Меҳрнигор пешкаши мухлисонаш мегардад. барои сабти суруд маблағи зиёд сарф шуд. ин клип аз ҷониби наворбардорони Узбекистон сабт гардидааст, гуфт ӯ. гуфта мешавад ки ин клип тарона дар Миср сабт шудааст ва Меҳрнигор аввалин сарояндаи тоҷик аст ки дар Миср бо тарзи усули замонавӣ клипашро пешкаши мухлисон мегардонад. блогери маъруфи тоҷик Софи ё Рухшона Каримова ҳоҷибивӣ шуд. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. طبق наворҳои нашр кардааш ӯ ҳоло дар зиёрати хонаи худо аст. яке аз наздиконаш зимни суҳбат бо сомонаи оила гуфт Рухшона ҳамроҳи бародараш ба зиёрати хонаи худо рафтааст. ӯ моҳи апрел ба Русия ба назди модараш рафт ва баъди ин роҳи ҳаҷро пеш гирифт. Рухшона Каримова оиладор, соҳиби ду фарзанд Муҳаммадалӣ ва Умайр аст. номи ӯ як соли охир дар вирди забонҳост ва ҳамаи таронаҳояш хит шуданд. бале, гап дар бораи Ёсамин меравад. برای کی میبری؟ برای کی میبری؟ عاشقی چشم سیاه جادوگری یار جادوگری یار جادوگری یار. ду рӯз қабл ин ситораи ҳунар клипи ҷадиди худро бо номи Асали ёр дар ютуб каналаш нашр кард ки аллакай дар давоми 3 рӯз беш аз 408 000 нафар онро тамошо карданд. هرگاه طرفم میکنه صد مکر و بهانه مکر و بهانه هرگاه طرفم میکنه صد مکر و بهانه ای مکر و بهانه ما عاشقم در هر قدم بیخبری یار بیخبری یار چی به بیخبری یار. клип дар муҳити деҳа сабт шуда нақшҳои асосиро дар он худи Ёсамин ва ҳаҷвнигорони шинохтаи гурӯҳи Лаҳзои Гуворо Ҷамшеди Ҳалим, Гулбиби Абдулхайрова ва Насриддин Нуриддин бозӣ кардаанд. мо ба Ёсамин дар корҳои минбаъдааш барору бурдбориҳо хоста таманно мекунем боз ҳам бо сурудҳои наваш хотири мухлисонашро шод гардонад. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилати ҷ интизор бошед.